Салом алейкум тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак бо дархости шумоён боз ба Мошинбозори шаҳри Хуҷанд омадем. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, агар навор писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, дар комментарияҳо чӣ дархост дошта бошед, нависед, то ҳадди имкон мо аз нарху навои мошин барои шумо маълумот медиҳем. Toyota Camry солаш 2008. Мошин дубайский будааст. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз кафои мошин. Ойнаҳои сиёҳ шиша. Тренировкаш то ки яко? 3 моҳ. Тренировкаш бо 3 моҳ мондагӣ буда. Ин 4 электропакет, центр замок. Ин коробкаш автомат, Титроник. Инҷа CD плеер дорад, монитор. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. Пробегаш 210 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Вале ҳолати салони кафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Мотор 2.4, сӯзишвори газ, бензин. Расход чӣ қадар аст? Расход ҳамин шаб омадам 12 литр. Расходаш 12 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 20 660 59 59. Hyundai Solaris солаш 2013. Яъне намуд аз қафои мошин, яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чорумани электропакет доштааст. Коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 106 ҳазор километр. 106 ҳазор километр. Ин сиденьяш кожини мебошад, не? Кожини сиёҳ. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвори бензин. Расходаш 6 литрда сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 809 99 69. Opel Astra G солаш 98. Комплектатсияш элеганс. Мани ҳолати балони мошин, мани намуди берунаи мошин. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуд аз кафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чӣ хеле ки дида истодед, 4 электропакет, коробкаш механик, ин CD плеер дорад. Пробегаш 184 ҳазор километр. Пробегаш 184 ҳазор километр. Мани ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвори газ, бензин. Газаш Евро 4. Мани расходаш 10 та 95-100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 38 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 764 ча? 764 27 28. Mercedes-Benz S180 солаш 94. Ин комплектатсияш классик. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салонашо мебинед. Дохили салон коробкаш механик, мани CD плеер дошта, центр замок, пробегаш 358 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо хеле рӯйкашҳои тоза шудагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Люк ҳам доштааст боз. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газ кири 80-85 та мегардад. Чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 618 06 00. Хундай Санате солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад, корейский. Ин ҳолати балони мошин, ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне ин оиначаҳош регировка мешавад. Ин сиденьяш обогрев, коробкаш автомат, титроник, ҳама навороташ ҳаст. CD плеер, борт компютер, климат контрол, мултирол, калиташ ана стоп стар. Ҳозир пробегиша бинем чӣ мефаҳмем мекунем. Чипаш нест. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лифт, мана. Сиденьяҳо лифт. Акой або пробегиша ҳам нишон тиҳед. 34 ҳазор. Ин сиденьяҳои қафошам обогрев мекунад. Пробегаш 134 ҳазор километр. Яъне ҳолати салони мошин, мана. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Расходаш чанд? Расходаш номаълум. Мошин вагонӣ буданда номаълум. Мани ҳолати мотори мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Нархи мошин 95 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 34 49 00 92 720 33 06. Chevrolet Cruze солаш 2009. Мошин вагонӣ мебошад. Мани ҳолати балони мошин, ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа центр замок, монитор, CD плеер, борт компютер. Ин сиденьяш кожаный мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед, ва инҷа мини бар дорад. Пробегаш 148 ҳазор километр. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар, яко? Расходаш 8 сават сахта мегардад. Ҳеч хеле ки дида истоде ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 970 40 30.